28 декабр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз Муассисаи давлатии таҳсилоти умумии асосӣ Мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятими шаҳри Душанбе, ки аз таъмири асосӣ бароварда шудааст, боздид ба амал оварданд. эй азизи ҷони мо, хуш омадед. Сарвару сарбони мо, хуш омадед. мешавад обод қадамҷои шумо, давлату даврони мо, хуш омадед. аз шумо миннат дорем, ояндаи диёрем, хушбахту бахтиёрем, мо дӯстатон медорем. хуш омадед пешвои миллат, соли нав бодо муборак. муассисаи таълимӣ барои 550 нафар тарбиятгиранда пешбинӣ гардида, айни ҳол дар он 305 нафар хонанда ва таҳсил фаро гирифта шудааст. аз шумораи умумии тарбиятгирандагон 33 нафар ятими кулл, 10 нафар бепарастор, 38 нафар бемодар ва 225 нафар бепадар буда, аз онҳо 78 нафарашонро духтарон ташкил медиҳанд. дар ин ҷо 55 нафар омӯзгорону мураббиён бо маълумоти олии касбӣ кору фаъолият менамоянд, ки аз ин шумора 41 нафарашон занон ва 36 нафарашонро кормандони хоҷагӣ ташкил медиҳанд. барои таъмини синфхонаҳо бо гармӣ мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе системаи гармидиҳии мактабро пурра таъмир кардааст. баҳри фароҳам овардани шароити муосири илмомӯзӣ, роҳбарияти шаҳри Душанбе ба хонандагон 1 адад автобуси нав, барои ҳамаи синфхонаҳо тахтаи электронӣ, компютерҳои навтарин тақдим намуданд. ҳамин тавр муассиса бо 30 адад тахтаи электронӣ, 65 компютери корӣ, 11 ноутбук ва 76 адад камераҳои назоратӣ таъмин мебошад. бо таваҷҷӯҳ ба рушди соҳаи варзиш ва ҷалби ҷавонон ба варзиш, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе 2 майдончаи муосири варзишӣ бунёд карда шуд. Мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим, ки яке аз калонтарин муассисаи таълимии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, соли 1972 дар заминаи мактаб-интернат барои кӯдакони ятим ва бепарастор таъсис ёфтааст ва бо гузашти солҳо шароити будубоши он ба талаботи рӯз ҷавобгӯ набуд. бо дастуру ҳидоятҳои инсондӯстонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вохӯрӣ бо масъулону фаъолони шаҳри Душанбе 15 феврали соли 2017 соҳибкори ватандӯст, директори ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сарманзил Маҳмудҷон Муродов иқдом пеш гирифт, ки аз ҳисоби даромади софи корхонааш муассисаи таълимии мазкурро пурра аз таъмири асосӣ барорад. ман соҳибкори Муродов Маҳмудҷон, роҳбари корхонаи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуд сарманзил ҳастам. таъмир кардани мактаб-интернати рақами 1 шаҳри Душанберо ба ӯҳда гирифтам ва имрӯз мо мактаб-интернатро бо пуррагӣ гуфта метавонем, ки аз таъмири капиталӣ ва таҷҳизони мактаб-интернат пурра таҷҳизонда шуд ва кӯдакон бо сару либос, омӯзгорон бо сару либос, бо таҷҳизоту пурра таъмин ҳастанд ва ман мехостам, ки дар оянда низ ҳамин корро давом диҳем ва ин корҳои мо ҳар як соҳибкор бояд вазифаи худашро иҷро кунад, на барое ки мо ба ягон супориш диҳад ҷаноб олӣ, фақат мо аз ҳисоби худмон, аз худамон вобастагӣ карда гӯем ки чӣ хизмат кунем барои мактаб-интернатҳо, барои муҳтоҷон, барои табақаҳои низамони шаҳри Душанбе ва ҷумҳурии Тоҷикистон. мо сиёсати ҷаноби олиро пурра ҷонибдорӣ мекунем ва ҳама вақт мо дастгирии ҷаноби олиро ҳис карда истодем ва ҳама вақт мо корҳое ки ваъда кардем иҷро мекунем. ҳамин тавр дар рафти корҳои таъмиру азнавсозӣ бо маблағи зиёда аз 6 миллиону 800 ҳазор сомонӣ ҳудуди муассиса дар масоҳати 700 метри мураббаъ мунфаш гардид. ошхонаи наву замонавӣ бо 450 ҷои нишаст таъмир, барои 500 нафар мизу курсиҳо таъмин ва толори барҳавои маҷлис бо 350 ҷой бо нақшу нигори миллӣ ва гаҷкорӣ оро дода шуд.
дар оянда соҳибкори ватанӣ маҳмудҷон муродов нақша дорад ки барои бошандагони мактаб-интернат ҳафзи шиноварӣ, як хобгоҳи замонавӣ ва барои нигаҳдории маводҳои хӯрокворӣ сардхона сохта ба истифода диҳад. бинои таълимии муассисаи мазкур бо ҳамаи шароитҳои зарурӣ таъмин буда, дар 3 ошонаи он 22 синфхонаи фаннӣ, 19 кабинети корӣ, 18 адад хонаи хоб бо 330 кат, 2 ҳуҷраи бозии кӯдакон, 2 майдончаи варзишӣ, 1 толори барҳавои варзишӣ, 2 толори маҷлисгоҳ ва дигар инфрасохтори зарурӣ муҷаҳҳаз гардонда шудааст. дар ин ҷо тарбиятгирандагон ҳамчунин имкон доранд ки технологияи муосири компютерӣ ва забонҳои хориҷиро дар сатҳи зарурӣ аз худ намуда, аз озмоишгоҳҳои фанҳои дақиқ ва толори фарҳангӣ ба таври васеъ истифода намоянд. ҷамолиддин амирхонов, директори Мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятими шаҳри Душанбе, бо саҳму супоришҳои бевоситаи муҳтарам пешвои миллат аз тарафи соҳибкори ватанӣ муассисаи таълимӣ пурра аз таъмир бароварда шуд ва аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе яъне ки ба муассиса 30 адад тахтаҳои электронӣ, синфхонаи маркази тестӣ яъне ки пурра таҷҳизонида шуданд. муассиса имрӯз аз ҷиҳати кадрҳои педагогӣ ва аз ҷиҳати технологияи инноватсионӣ умуман норасогӣ надорад. дар муассисаи мо имрӯз зиёда аз 36 кабинетҳои фаннӣ аст. хоб хонандагон пас аз ҳар як чоряк метавонанд бо тариқи маркази тестӣ дониши ва маҳорати худро санҷану рейтинги сифати дониш муайян карда шавад. ман муовини директори ба корҳои таълиму тарбия дар Мактаб-интернати рақами 1 Фотима Амридинова мебошам. мо омӯзгорони давраи соҳибистиқлол шукргузор аз он ҳастем ки дар чунин фазои сулҳу субот ба насли наврас таълиму тарбия медиҳем. дар Мактаб-интернати рақами 1 тамоми шароитҳо фароҳам оварда шуда, хонандагони ин муассиса аз тамоми имкониятҳо баҳравар ҳастанд. мо омӯзгорон тамоми кӯшиши худро ба харҷ медиҳем ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ ва маърифатпарварӣ таълиму тарбия намоем. ман маҳмадвалиева хуршеда, роҳбари созмони хонандагони Мактаб-интернати рақами 1 барои кӯдакони ятими шаҳри Душанбе. мо ҷавонон сиёсати хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кори худ медонем. чуноне ки пешвои муаззами миллат дар паёмашон қайд карданд, яъне ба ҷавонони кишвар миннатдории самимии худро баён намуданд ва мо ҷавонон низ бо боварии комил гуфта метавонем ки дар оянда ба халқу ватани хеш содиқона хизмат намоем. вақте ки Тоҷикистон дар хоку хуни ҳон буд, фармонравони мутлақ дорандаи камон буд, пиру ҷавони кишвар ларзон зибими ҷон буд, сарсону хона вайрон аз дасти ҷовидон буд. ту омадӣ ба майдон, эй пешвои миллат, гашти ба рӯзи сахтӣ мушкилкушои миллат. эй қаҳрамони миллат, зуру тавони миллат, гардида реша пайванд, ҷонат ба ҷони миллат. баъди шиносоӣ бо корҳои анҷомёфта, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба соҳибкори ватанпарвар Маҳмудҷон Муродов барои дастгирии сиёсати иҷтимоии ҳукумати кишвар, иқдомҳои башардӯстонаи сарвари давлат ва анҷоми корҳои хайр изҳори сипос карданд. пас аз боздид аз синфхонаҳо ва дигар шароити таълим ва зисти бошандагони мактаб-интернат, дар толори зебову мунаққаш сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хонандагон мулоқоти самимӣ доир карда, оид ба таваҷҷуҳу ғамхории пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат нисбат ба табақаи эҳтиёҷманди аҳолӣ андешаронӣ карданд. дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар як нафар тарбиятгирандаи Мактаб-интернати рақами 1 тӯҳфаҳо аз қабили сарулибоси зимистона, шириниҳо ва дигар лавозимоти хониш тақдим карданд. муҳтарам ҷаноби олӣ, ман ғафурова Умеда, хонандаи синфи 9 Мактаб-интернати мазкур мебошам. мехоҳам ин лаҳза бо истифода аз фурсати муносиб миннатдории тамоми ҳамсабақонамро самимонаву содиқона ба шумо баён намоям. ҳарчанд мо хонандагони ин Мактаб-интернат ятиму бесарупо ҳастем, аммо худро бенавою бесарпаноҳ ҳис намекунем.
شرایط‌های معاصر و زمانوی تحصیل و زندگی را که شما برای ما در اینجا فراهم آورده اید، امکان وسیع دانش‌اندوزی و کمالات را برای ما داده ایستاده است. توجه روزمره و غمخوری‌های پیوسته‌تان ما را وادار می‌سازد که هرچی بیشتر خوانیم و جهان دانش با ذوق وارد گردیم و پیروی اصیل و صادق شما پیشوای معظم ملت باشیم. تمامی کودکان و نورسان کشور را شما نه فقط همچون شهروند خردسال کشور بلکه فرزند و نبیره خود دانسته اید. ما در این ردیف خود را فرزند شما می‌دانیم که بار دیگر در پیام امساله‌تان به مجلس عالی جمهوری تاجیکستان در قطار دیگر طبقه‌های نیازمند اهالی ما یتیمان و بسر و باماندگان را در زیر توجه خاص قرار دادید. باز هم خوشحال گشتیدیم. تشکر زیاد پیشوای معظم ملت. مادری خوشبختی تاجیک بحری ملت پیشوا زاد، با دعای مادرش گشت پیشوا مردی خدا داد. کس به انسان مادر را می شود خوشحال باشد، صاحب تخت زبردست صاحب اقبال باشد. رودکی را هم بگیتی مادری تاجیک زاده است، مادری تاجیک سینا لایق و بازار زاده است. امامعلی رحمان غمخوار یتیمان، از دولت اویم فرخنده و شادان. امامعلی رحمان هستی پدری ما، دستی تو همیشه باشد بسری ما. بختاوری وطن بود امامعلی رحمان، احیاگری وطن بود امامعلی رحمان. در روزی سخت کشور آمد به تخت کشور، در منبری وطن بود امامعلی رحمان. از تاجداری او تاجیک تاجور شد، تاج سری وطن بود امامعلی رحمان. او ساخت راه دنیا، او ساخت راه دلها، در منبری وطن بود امامعلی رحمان. مورد ذکر است که دوام سالهای صاحب استقلالی کشور پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان سالهای 2004 2012 و 2013 به عیادت باشندگان مکتب اینترنتی رقم 1 آمده با شرایط تعلیم و زیست آنها شناس شده بودند.
بوم